салом дӯстон, инак даври якуми қуръакашии чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо баргузор гардид, ки дар он рақибони дастаи тими мунтахаби ҷудои Тоҷикистон муайян гардиданд. дар даври аввали қуръакашӣ рақибони ҷудокорони тоҷик ба таври зайд муайян гардиданд. дар вазни то 60 кг дар даври якум Муҳаммад Солеҳ Қувватов бо намояндаи Бразилия Михаил Августо сабқат хоҳад кард. Муҳаммад Солеҳ сабқатро аз даври якум оғоз менамояд. дар вазни то 66 кг бошад мо ду намоянда дорем. Обид Ҷебов бо намояндаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ари Берлинер сабқат хоҳад кард ва Эмуалӣ Нуралӣ бошад бо намояндаи Ҷумҳурии Украина Богдан Иадов сабқат мекунад. дар вазни то 73 кг Беҳрӯз Хоҷазода сабқатро аз даври дуюм оғоз хоҳад кард бо ғолиби ҷуфти намояндаи Молдова ва Монғолистон. дар вазни то 81 кг бошад Сомон Маҳмадбеков бо намояндаи Ҷумҳурии Фаронса Даниил Зубко вохӯрӣ анҷом медиҳад. дар вазни то 90 кг бошад тими мунтахаби моро ду нафар намояндагӣ мекунад. Комроншоҳи Устопириёв бо намояндаи Босния ва Ҳерцеговина Тони Милетич ва Муҳаммаҷон Абдуҷалилзода бо намояндаи Словакия Дарнко Брасенҷович сабқат хоҳанд кард. акнун расидем ба сангинвазнҳо. дар вазни то 100 кг Ҷаҳонгир Маҷидов бо намояндаи Олмон Лоус Майр сабқати шадид хоҳад дошт. дар вазни ҷамъи 100 кг ҷудокори рақами яки дунё Темур Раҳимов сабқатро аз даври дуюм оғоз хоҳад кард, яъне бо ғолиби ҷуфти намояндаи Гана ва Ҷопон. ба тамоми ҷудокорони тоҷик дар ин чемпионати ҷаҳон барори комёбӣ мехоҳем. умед мекунем ки онҳо бо дасти холӣ барнамегарданд ва соҳиби ҷойҳои сазовори худ мегарданд. ташаккур ки тӯли ин муддат сабр карда моро гӯш кардед. ба канал обуна шуда гузоштани лайкро фаромӯш насозед. ташаккур ба диққататон.